Идомаи гуфторҳои Радиои Фарҳанг. بسا رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. Маҳфили адабӣ ба истиқболи ҷашни ҳазораи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ. Садри маҳфил Лоиқ Шералӣ. Шунавандагони гиромӣ аз гуфторҳои пешин медонанд, ки мо достони Манучеҳрро барояшон хондем. Дар поёни достони Манучеҳр аз зодани Рустам, ки қаҳрамони марказии Шоҳнома, ба қавли Абулқосими Фирдавсӣ ин ҷаҳонпаҳлавон, ки азамати Эронро таҷассум мекунад, ҳикоят кардем. Бале, Рустами дастон ба арсаи ҳастӣ қадам ниҳод ва аввалин қаҳрамониаш ин буд, ки пили сапедро кушт ва ба кӯҳи Сипанд рафт ва ба Зол пирӯзинома овард. Имрӯз мо ба хондани достони Нозар, ки подшоҳиаш 7 сол буд, оғоз мекунем. Аммо пеш аз оғози достони Нозар раво медонем шеъри Муҳаммад Ҳусайни Шаҳриёрро, ки таҳти унвони ёдгории ҷашни Фирдавсӣ дар ҷашни ҳазораи Фирдавсӣ сурудааст, ба шунавандагони гиромӣ тақдим дорем. Ёдгори ҷашни Фирдавсӣ. Ҷаҳонро то ҷаҳонбон буд, зинда номи Эрон буд. Хушо Эрон замин то буд, маҳди илму ирфон буд. Зи сарву савсани дониш яки зебо гулистон буд. Ҳазор овои ин гулшан ҳазор андар ҳазорон буд. Ҷамоли гулбунонаш мояи иқболу пирӯзӣ, навои дилпазири булбулонаш донишомӯзӣ. Фалак якчанд Эронро асири турку тозӣ кард. Дар Эрон хони яғмо диду тозӣ турк тозӣ кард. Гадое буду бо тоҷи шаҳон якчанд бозӣ кард. Фалак ин ширгир оҳу шикори гургу тозӣ кард. Ватанхоҳӣ дар Эрон хонумон бардӯш шуд чанде, ба ҷуз дар синаҳо оташкада хомӯш шуд чанде. Бадон бо ҷони поки мӯбадон озорҳо карданд, сари гарданфарозонро фарози дорҳо карданд, ки то аҳрор дар кор омаданду корҳо карданд, ба шамширу қалам бо душманон пайкорҳо карданд. Нахустин фатҳу пирӯзӣ насиби Оли Сомон шуд, ба даври Оли Сомон кори ин кишвар ба сомон шуд. Гаҳе он шуд, ки эронӣ сабук хонад гаронҷонӣ, ба ёд дорад забону расму оини ниёгонӣ. Дигар раҳ модари Эрон зи насли поки эронӣ, мисоли Рӯдакӣ зоиду Исмоили Сомонӣ. Ҷамоли субҳ аз банди ниқоби шаб ҳувайдо буд, валекин интизори ваъдаи хуршед барҷо буд, ки то дар аҳди шоҳи Ғазнавӣ шоҳи адаб мавкаб, дар офоқи адаб тобид Озаргун яке кавкаб. Казу чун рӯзи равшан шуд аҷамро андӯҳогин шаб, чу хуршиди ҷаҳон афрӯз чархи чорумаш маркаб. Падид омад яке фарзанд Фирдавсии Тӯсӣ ном, сутурван аз назир овардани вай модари айём. Чу Фирдавсӣ тавоно, шоири ширинсухангӯи, далири паҳлавони, ҷангҷӯи сахт бозӯи, ҷаҳони ҳиммату кӯҳи виқору кони нерӯи, баёни дилкаши сеҳрофаринаш сеҳру ҷодуи. Гаҳе чун хусрави ширин, гаҳе чун ошиқи шайдо, ҳазорон рӯҳи гуногун танида дар тани танҳо. Чу дид омехта хуни аҷам бо лавси ҳарриман, ба ҷои феъли афришта аён оини аҳриман, нажоди хост нав созад зи бими интиҳоди ман, силаҳшӯру ҳунаромӯзу покоину рӯинтан. Дар аз Шаҳнома зад каз сури килки растхезангез, падид орад дар арвоҳи ниёгон шӯри растохез. Басо кон бостонӣ номаҳо хонду кӯҳан дафтар, ки гирд овард ширин достонҳои аҷам яксар. Пай афканд аз сухан кохи зи қасри осмон бартар, дар он ҷоми ҷаму оинаи Дорову Искандар. Ба гоҳи неш халқи оташолудаш ҳама ханҷар, ба гоҳи нӯш назми шаҳд омезаш ҳама шаккар. Чу аз Шаҳнома Фирдавсӣ чу раъди дар хуруш омад, ба тан эрониёнро хуни миллият ба ҷӯш омад. Забони порсӣ гӯё шуду тозӣ хамӯш омад, зи кунҷи хилвати дил аҳриман рафту суруш омад. Ба Шаҳнома дарун Фирдавсии фарзоди фаррухзод на танҳо дар ҷаҳон доди сухан дарси далерӣ дод. Ало Фирдавсиё, сеҳрофарино, эй бузург устод, чу ту устоди маъниофаринӣ кас надорад ёд. Надонам Рустаму рӯинтанӣ будааст худ ё на, ту будӣ ҳарчи будӣ Рустаму рӯинтан афсона. Аҷам то зинда бошад номи ту вирди забон дорад, ба ҷон миннатпазири туст эй ҷон то ки ҷон дорад. Ва инак оғози достони Нӯзар. Гӯяндагон Шамсиддин Нуриддин, Бозор Собир, Гулнисо Замонӣ ва Беранги Кӯҳдоманӣ. Бар тахт нишастани Нӯзар. Чу суги падар шоҳ Нӯзар бидошт, зи кайвон кулоҳи кайӣ барфарошт. Ба тахти Манучеҳр бар бор дод, сипаҳро дирам доду динор дод. Бузургони Эрон бари тахти ӯй ниҳоданд як як абар хок рӯй. Ки мо шаҳриёрро ҳама бандаем, дилу дида аз меҳрат огандаем. Бар ин бар наёмад басе рӯзгор, ки бедодгар шуд дили шаҳриёр. Ба гетӣ баромад зи ҳар ҷой ғав, ҷаҳонро куҳан шуд сар аз шоҳи нав. Ки ӯ расмҳои падар дар навашт, або мӯбадону радон тунд гашт. Раҳи мардумӣ назди ӯ хор шуд, дилаш бандаи ганҷу динор шуд. Кадивар якояк сипоҳӣ шуданд, далерон пуровози шоҳӣ шуданд. Чу аз рӯи кишвар баромад хуруш, ҷаҳони саросар баромад ба ҷӯш. Битарсид бедодгар шаҳриёр, фиристод нома ба соми савор. Басаксор Мозандарон буд сом, нахуст аз ҷаҳон офарин бурд ном. Худованди Ноҳиду Баҳрому Ҳур, ки ҳаст офаринандаи пилу мур. На душворӣ аз чиз бартар маниш, на осонӣ аз андак андар бувиш. Ҳама бо тавоноии ӯ якист, бузург аст бисёр ё андакист. Кунун аз худованди хуршеду моҳ, дуруде ба ҷони Манучеҳр шоҳ. Казу гашт рахшанда фаррух кулоҳ, ҳам аз вай ба ман инчунин пешгоҳ. Абар соми ял бод чандон дуруд, ки орад ҳаме абр борон фуруд. Мар он паҳлавони ҷаҳон дидаро, сарафроз гурди писандидаро. Ҳамеша дилу ҳуш обод бод, равонаш зи ҳар дард озод бод. Шиносад магар паҳлавони ҷаҳон, суханҳо ҳама ошкору ниҳон. Ки то шоҳ мижгон ба ҳам барниҳод, зи соми Наримон ҳамӣ кард ёд. Ҳаме дар маро пушт гармӣ ба дӯст, ки ҳам паҳлавон асту ҳам шоҳ дӯст. Нигаҳбони кишвар ба ҳангоми шоҳ, вазу гашт рахшанда тахту кулоҳ. Кунун подшоҳӣ пурошӯб гашт, суханҳо аз андоза андар гузашт. Агар бар нагирӣ то он гурзи кин, аз ин тахт пардахта монад замин. Чу нома бари соми Найрам расид, яке боди сард аз ҷигар баркашид. Ба шабгир ҳангоми бонги хурӯс, зи даргоҳ бархост овои кӯс. Яке лашкаре ронд аз гургсор, ки дарёи сабз андарӯ гашт хор. Чу наздики Эрон расид он сипоҳ, пазира шудандаш бузургон ба роҳ. Пиёда ҳама пеши соми далер, бирафтанду гуфтанд ҳар гуна дер. Зи кирдори Нузар бигуфтанд чанд, або ном бар паҳлавони баланд. Зи бедодӣ Нузари тоҷвар, ки бар хира гум кард роҳи падар. Ҷаҳон гашт вайрон зи кирдори ӯй, ғунуда шуд он бахти бедори ӯй. Нагардад ҳаме бар раҳи бихрадӣ, аз ӯ дур шуд фарраи эзидӣ. Чӣ бошад агар соми ял паҳлавон, нишинад бар ин тахт равшан равон. Ҷаҳон гардад обод аз бахти ӯй, мар ӯ рост Эрону он тахти ӯй. Ҳама банда бошему фармон кунем, равонро ба меҳраш гаравгон кунем. Бадешон чунин гуфт соми савор, ки ин кай писандад зи мо кирдигор. Ки чун Нузари аз нажоди каён, ба тахти каӣ бар камар бар миён. Ба шоҳӣ маро тоҷ бояд бисуд, маҳол аст ин кас наёрад шунуд. Худ ин гуфт ёрад кас андар ҷаҳон, чунин заҳра дорад касе аз миҳон. Агар духтаре аз Манучеҳр шоҳ, бар ин тахти заррин будӣ бо кулоҳ. Набудӣ ба ҷуз хок болини ман, баду шод гаштӣ ҷаҳонбини ман. Дилаш гар зи роҳи падар гашт боз, бар ин бар наёмад замони дароз. Ҳанӯз оҳанӣ нест зангор хурд, ки рахшанда душвор шоядш кард. Ман он эзидӣ фарра боз оварам, ҷаҳонро ба муҳраш ниёз оварам. Ки хоки Манучеҳр гоҳи ман аст, пайи аспи Нузар кулоҳи ман аст. Бигӯем бисёру пандаш диҳем, ба панд ахтари судмандаш диҳем. Шумо зин гузашта пушаймон шавед, ба навъи дигар боз паймон шавед. Гар омурзиш аз кирдигори сипеҳр, наёбеду аз Нузари шоҳ меҳр. Бадин гетӣ андар бувад хасми шоҳ, ки баргаштан оташ буд ҷойгоҳ. Бузургон зи гуфта пушаймон шуданд, ба нави дигар боз паймон шуданд. Ба фарру пайи номвар паҳлавон, ҷаҳон шуд ба нави саросар ҷавон. Чу сом андар омад ба наздики шоҳ, замин бӯс дод аз бари тахтгоҳ. Сабук Нӯзар аз тахт омад фароз, сипаҳ буд дар оғӯш бигирифт боз. Аз он пас бари хеш биншохташ, бипурсид ва бисёр бинвохташ. Ба даргаҳ яке базмгаҳ сохтанд, яке ҳафта бо руду май бохтанд. Ба пӯзиш ҳама пеши Нӯзар шуданд, саросар ба оини кеҳтар шуданд. Биомад зи ҳар кишваре божу сов, зи бими гави номвар тезтов. Барафрӯхт Нӯзар зи тахти меҳӣ, нишастанд дар ором бо фарраҳӣ. Ҷаҳон паҳлавон пеши ӯ бар ба пой, ба дастурӣ бозгаштан ба ҷой. Ба Нӯзар дари пандҳоро кушод, суханҳои некӯ бадӯ кард ёд. Зи Фаррух Фаридун ва Ҳушанг шоҳ, ҳамон аз Манучеҳр зебои гоҳ. Ки гетӣ ба доду диҳиш доштанд, ба бедод бар чашм нагмоштанд. Дили ӯ зи кажжӣ ба ҷой оварид, чунон кард Нӯзар ки он рой дид. Дили меҳтаронро бадӯ гарм кард, ҳама доду бедоду озарм кард. Чу гуфта шуд ин гуфтаниҳо ҳама, ба гарданкашону ба шоҳи рама. Бурун рафт бо хилъати Нӯзарӣ, чӣ бо тоҷу бо тахту ангуштарӣ. Ғуломону аспони заррин ситон, пур аз гавҳари сурх заррин ду ҷом. Бишуд соми ял сӯи Мозандарон, набуд дашт пайдо карон то карон. Бар ин низ бигзашт чанде сипеҳр, на бо Нӯзар ором будаш на меҳр. Огоҳ шудани Пашанг аз марги Манучеҳр. Пас он гаҳ зи марги Манучеҳр шоҳ бишуд огаҳӣ то ба Турон сипоҳ. Ваз он рафтани кори Нӯзар ҳамон якояк бигуфтанд бо бадгумон. Чу бишнид солори Турон Пашанг, чунон хост кояд ба Эрон ба ҷанг. Басе ёд кард аз падар зод шам, ҳам аз тур барзад яке тез дам. Зи гоҳи Манучеҳру аз лашкараш, зи гурдону солору аз кишвараш. Ҳама номдорони кишваршро бихонду бузургони лашкаршро. Чу Ағриру Гарсивазу Бормон, чу Гулбоди ҷангӣ ҳижабри жиён. Сипаҳ буд чун весаи тезчанг, ки солор буд бар сипоҳи Пашанг. Ҷаҳон паҳлавон пураш Афросиёб, бихондаш ба наздику омад шитоб. Сухан ронд аз туру аз салму гуфт, ки кин зери доман нашояд нуҳуфт. Сареро куҷо мағз ҷӯшида нест, бар ӯ бар ҷаҳон кор пӯшида нест. Ки бо мо чӣ карданд эрониён, бадиро бибастанд яксар миён. Кунун рӯзи тезию кинҷустан аст, Рух аз хуни дида гаҳи шустан аст. Чӣ гӯед акнун, ки посух диҳед, яке рои Фаррух бадин барниҳед? Зи гуфти падар мағзи Афросиёб биҷӯшиду омад сараш пуршитоб. Ба пеши падар шуд кушода забон, дил оганда аз кин, камар бар миён, ки шоистаи ҷанги шерон манам, ҳамоварди солори Эрон манам. Агар зодшам теғ бардоштӣ, ҷаҳонро чунин хор нагзоштӣ. Миён ар бубастӣ ба киноварӣ, ба Эрон бикардӣ ҳаме сарварӣ. Кунун ҳарчи монида буд аз ниё, зи кинҷустану ҷангу аз кимиё, кушодааш бар теғи тези ман аст, гаҳи шӯришу растахези ман аст. Ба мағзи пашанг андар омад шитоб, чу дид он сиҳи қадди Афросиёб. Бару бозуи шеру ҳам зури пил, вазу соя афканда бар чанд мил. Забонаш ба кирдори бурранда теғ, чу дарё дилу каф чу боранда меғ. Бифармуд то баркашад теғи ҷанг, ба Эрон шавад бо сипоҳи пашанг. Сипаҳбуд чу шоиста бинад писар, сазад гар барорад ба хуршед сар. Пас аз марг бошад мар ӯро ба ҷой, ҳаме номи ӯро бидорад ба пой. Зи пеши пашанг омад Афросиёб, диле пур зи кина, саре пуршитоб. Дари ганҷи огандаро боз кард, сипаҳро ба бахшиш ҳама соз кард. Чу шуд сохта кори ҷангозмой, ба кох омад Ағрираси раҳнамой. Ба пеши падар шуд пурандеша дил, ки андеша дорад ҳаме пеша дил. Чунин гуфт: ке кор дида, падар, зи туркон ба мардӣ бароварда сар? Манучеҳр аз Эрон агар кам шудааст, сипаҳро сарӣ соми найрам шудааст. Чу Кашводу чун Қорани размзан, ҷузи номдорони он анҷуман, ту донӣ, ки бар Салму Тури сутург чӣ омад аз он теғзан пилгург. Ниё зодшам шоҳи Туронсипоҳ, ки таркаш ҳаме суд бар чарху моҳ, аз ин дар сухан ҳеҷ гуна наронд, ба ором барномаи кин нахонд. Агар мо нашӯрем, беҳтар бувад, каз ин шӯриш ошӯби кишвар бувад. Чунин дод посух писарро пашанг, ки Афросиёб он диловар наҳанг яке наррашир аст рӯзи шикор, яке пили ҷангӣ гаҳи корзор. Набера, ки кини ниёро наҷуст, сазад гар нахонӣ нажодаш дуруст. Туро низ бо ӯ бибояд шудан, ба ҳар бешу кам рои Фаррух задан. Чу аз домани абр чин кам шавад, биёбон зи борон пур аз нам шавад, чарогоҳи аспон шавад кӯҳу дашт, гиёҳҳо зиёли ялон баргузашт, ҷаҳон сабз гардад саросар зи бед, ба ҳомун саропарда бояд кашид. Дили шод бар савзаву гул баред, сипаҳро ҳама сӯи Омул баред. Деҳистон бикӯбед дар зери наъл, битозеду аз хун кунед об лаъл. Манучеҳр аз он ҷойгаҳ ҷангҷӯй ба кина сӯи Тур бинҳод рӯй. Аз он ҷо сипоҳе чу абри сиёҳ биомад бари мо бадин размгоҳ. Шумо низ бояд, ки ҳам зин нишон бароред гард аз сари саркашон. Сипаҳро аз ӯ буд дар Эрон паноҳ, баду гашт ороста тахту гоҳ. Аз Эрон чу ӯ кам шуд, акнун чӣ бок? Наярзанд онон яке мушти хок. Зи Нӯзар маро дар дил андеша нест, ки Нӯзар ҷавон асту пурпеша нест. Бикӯшед бо Қорани размзан, дигар гурд Гаршосп аз он анҷуман. Магар даст ёбед бар дашти кин, бар ин ду сарафрози Эронзамин, равони ниёгони мо хуш кунед, дили бадсиголон пуроташ кунед. Чунин гуфт бо номвар ҷангҷӯй, ки ман хун зи кин андарорам ба ҷӯй. آمدن افراسیاب به ایران زمین. چو دشت از گیا گشت چون پرنیان، ببستند گردان توران میان. دگر روز چون بردمید آفتاب، به مردان کین اندر آمد شتاب. زدند از بر پیل رویینه کوس، جهان شد ز گرد سپه آبنوس. سپاهی بیامد ز ترکان و چین، همان گرزداران خاورزمین، که آن را میان و کرانه نبود، همان بخت نوذر جوانه نبود. چو لشکر به نزدیک جیحون رسید، خبر زان به پور فریدون رسید. چو نوذر خبر یافت از کینه خواه، بخواند از همه پادشاهی سپاه. بزد کوس و لشکر به هامون کشید، سپه را همه سوی جیحون کشید. سپاه و جهاندار بیرون شدند، ز کاخ همایون به هامون شدند. به راه دهستان نهادند روی، سپهدارشان قارن رزمجوی. شهنشاه نوذر پس پشت اوی، جهانی سراسر پر از گفتگوی. چو لشکر به نزد دهستان رسید، چنان بد که خورشید شد ناپدید. سراپرده نوذر شهریار، کشیدند بر دشت پیش حصار. چو اندر دهستان بیاراست جنگ، بر این بر نیامد فراوان درنگ. که افراسیاب اندر ایران زمین، دو سالار کرد از بزرگان گزین. شماساس و دیگر خزروان گرد، ز لشکر سواران بدیشان سپرد. ز جنگاوران مرد چون 30,000، برفتند شایسته کارزار. سوی زابلستان نهادند روی، به کینه به دستان نهادند روی. خبر شد که سام نریمان بمرد، ورا دخمه سازد همی زال گرد. از آن سخت شادان شد افراسیاب، بدید آن که بخت اندر آمد ز خواب. بیامد چو پیش دهستان رسید، برابر سراپرده‌ای برکشید. چنان شد ز گرد سواران جهان، که خورشید گفتی شد اندر نهان. سپه را که دانست کردن شمار، تو شو 400 بار بشمر 1000. بجوشید گفتی همه ریگ و شخ، بیابان سراسر چو مور و ملخ. ابا شاه نوذر 140,000، همانا که بودند جنگی سوار. به لشکر نگه کرد افراسیاب، هیونی برافکند هنگام خواب. یکی نامه بنوشت سوی پشنگ، که جستیم نیکی و آمد به چنگ. همه لشکر نوذر ار بشمریم، شکار است یک سر کجا بشکریم. دگر سام رفت از پس شهریار، همانا نیاید بدین کارزار. مرا بیم از او بد به ایران زمین، چو او شد ز ایران بخواهیم کین. ستودان همه سازدش زال زر، ندارد همی جنگ را پای و پر. همانا شماساس در نیم روز، نشسته است با تاج گیتی فروز. به هر کار هنگام جستن نکوست، زدن رای با مرد هوشیار و دوست. چو کاهل شود مرد هنگام کار، از آن پس نیابد چنان روزگار. هیون تکاور برآورد پر، بشد نزد سالار خورشید فر. رزم بارمان و قباد و کشته شدن قباد. سپیده چو از کوه سر برکشید، طلایه به پیش دهستان رسید. میان دو لشکر 2 فرسنگ بود، همه ساز و آرایش جنگ بود. یکی ترک بود نام او بارمان، همی خفته را گفت بیدار مان. بیامد سپه را همه بنگرید، سراپرده شاه نوذر بدید. بشد نزد سالار توران سپاه، نشان داد از آن لشکر و بارگاه. و از آن پس به سالار بیدار گفت، که ما را هنر چند باید نهفت. به دستوری شاه من شیروار، بجویم از آن انجمن کارزار. ببینند پیدا ز من دست برد، چو از من به گیتی ندانند گرد. چنین گفت اغریرث هوشمند، که گر بارمان را رسد زین گزند، دل مرزبانان شکسته شود، بر این انجمن کار بسته شود. یکی مرد بینام باید گزید، که انگشت و لب را نباید گزید. پراژن شد روی پور پشنگ، ز گفتار اغریرث آمدش ننگ. بر روی دژم گفت با بارمان، تو جوشن بپوش و به زه کن کمان. تو باشی بر آن انجمن سرفراز، به انگشت و دندان نیاید نیاز. بشد بارمان تا به دشت نبرد، سوی قارن کاوه آواز کرد. که از این لشکر نوذر نامدار، که داری که با من کند کارزار؟ نگه کرد قارن به مردان مرد، از آن انجمن تا که جوید نبرد. کس از نامدارانش پاسخ نداد، مگر پیر گشته دلاور قباد. دژم گشت سالار بسیار هوش، ز گفت برادر برآمد به جوش. ز خشمش سرشک اندر آمد به چشم، از آن لشکر گشن بود جای خشم. ز چندان جوان مردم جنگجوی، یکی پیر دارد سوی جنگ روی. دل قارن آزرده گشت از قباد، میان دلیران زبان برکشاد. که سال تو اکنون به جایی رسید، که از جنگ دستت بباید کشید. یکی مرد آسوده چون بارمان، جوان کشاده دل و شادمان. سواری که دارد دل شیر نر، همی برفرازد به خورشید سر. تویی مایه ور کت خدای سپاه، همی بر تو گردد همه رای شاه. به خون گر شود لعل موی سپید، شوند این دلیران ما ناامید. نگه کن که با قارن رزم زن، برادر چه گفت اندر آن انجمن. چنین داد پاسخ مرو را قباد، که این چرخ گردان مرا داد داد. بدان ای برادر که تن مرگ راست، سر نامور سودن ترک راست. ز گاه خجسته منوچهر باز، بدین روز بودم دل اندر گداز. کسی زنده بر آسمان نگذرد، شکار است و مرگش همی بشکرد. یکی را برآید ز شمشیر هوش، بدانگه که آید دو لشکر به جوش. سرش نیزه و تیغ برنده راست، تنش کرکس و شیر درنده راست. یکی را به بستر سراید زمان، همی رفت باید سبک بر کران. اگر من شوم زین جهان فراخ، برادر به جای است با برز و شاخ. یکی دخمه خسروانی کنید، پس از رفتنم مهربانی کنید. سرم را به کافور و مشک و گلاب، تنم را بدان جای جاوید خواب. سپارید ما را و ساکن شوید، به یزدان دادار ایمن شوید. بگفت این و بگرفت نیزه به دست، به آوردگه رفت چون پیل مست. چنین گفت با رزم زن بارمان، که آورد پیشم سرت را زمان. ببایست ماندن که خود روزگار، همی کرد با جان تو کارزار. چنین گفت مر بارمان را قباد، که یک چند گردون مرا داد داد. به جای توان مرد کاید زمان، بیاید زمان بی زمان یک زمان. بگفت و برانگیخت شبدیز را، نداد آرمیدن دل تیز را. ز شبگیر تا سایه افگند هور، همی این بران آن برین کرد زور. به فرجام پیروز شد بارمان، به میدان جنگ اندر آمد دمان. یکی خش زد بر سرین قباد، که بند کمرگاه او برکشاد. ز اسپ اندر آمد نگونسار سر، شد آن شیردل پیر سالار فر. بشد بارمان نزد افراسیاب، شکفته رخساره با جاه و آب. یکی خلعتش داد کاندر جهان، کس از کهتران آن ندید از مهان. چو او کشته شد قارن رزمجوی، سپه را بیاورد و بنهاد روی. دو لشکر بسان دو دریای چین، تو گفتی که شد جان جنبان زمین. بیامد دمان قارن رزم زن، وزان سوی گرسیوز پیلتن. ز آواز اسپان و گرد سپاه، نه خورشید پیدا نه تابنده ماه. درخشیدن تیغ الماس گون، سنانهای آهار داده به خون. به گرد اندرون همچو پر عقاب، که شنگرف بارد بر آن آفتاب. پر از ناله کوز شد مغز میغ، پر از آب شنگرف شد جان تیغ. به هر سو که قارن برافگند اسپ، همی تافت آهن چو آذرگشسپ. تو گفتی که الماس مرجان فشاند، چه مرجان که در کین همه جان فشاند. ز قارن چو افراسیاب آن بدید، بزد اسپ و لشکر سوی او کشید. یکی رزم تا شب برآمد ز کوه، بکردند و نامد دل از کین ستوه. چو شب تیره شد قارن رزمخواه، بیاورد پیش دهستان سپاه. بر نوذر آمد به پرده سرای، ز خون برادر شده دل ز جای. ورا دید نوذر فرو ریخت آب، از آن مژه سیر ناخورده خواب. چنین گفت که از مرگ سام سوار، ندیدم روان را چنین سوگوار. چو خورشید بادا روان قباد، تو را زین جهان جاودان بهره باد. جهان را چنین است آیین و سان، یکی روز شادی و دیگر غمان. به پروردن از مرگمان چاره نیست، زمین را به جز گور گهواره نیست. چنین گفت قارن که تا زاده ام، تن پرهنر مرگ را داده ام. فریدون نهاد این کله بر سرم، که بر کین ایرج زمین بسپرم. هنوز آن کمربند نگشادم، همان تیغ فولاد ننهادم. برادر شد آن مرد هنگ و خرد، سرانجام من هم بر این بگذرد. انوشه بزی تو که امروز جنگ، به تنگ اندر آورد پور پشنگ. چو از لشکرش گشت لختی تباه، از آسودگان خواند چند سپاه. مرا دید با گرزه گاوروی، بیامد به نزدیک من جنگجوی. برویش بدان گونه اندر شدم، که با دیدگانش برابر شدم. یکی جادویی ساخت با من به جنگ، که بر چشم روشن نماند آب و رنگ. شب آمد جهان سر به سر تیره گشت، مرا بازو از کوفتن خیره گشت. تو گفتی زمانه سر آمد همی، هوا زیر ابر اندر آمد همی. ببایست برگشتن از رزمگاه، که مانده سپه بود و شب شد سیاه. Шумо маҳфили адабиро ба истиқболи ҷашни ҳазораи Шоҳномаи Абулқосими Фирдавсӣ шунидед.